ассалому алейкум дӯстони азиз. Соза назан саломатиё хуба нигоҳ кунен. Ҳамиқа киртои хушрутон ёфтагиям. Двойка, кирта, болопӯш, киртои ипек, хулас ҳама чӣ доранд. Ҳозир навор мегирем, нишон метиҳем. Дар кортон боша биёен. Омада натонен бинависен, доставкатон кунанд. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-му 8-му дарвоза даянд. 9-ум қатор. Марҳамат ипекакошона бинен. Хич хушручай. Ана ипекошонам фасонай. Ана паплинакошонам фасонай. Хулас ҳар он чизе ки дидестен ҳамаш бори новинкаи фасони хушру. Ипекакои ҳамиқа фасон омада. Духтаракои як боракак биненира. Ҳамаш бори идона марҳамат каседа дар корай. Ана миха ипекои фасон. Пас дархост кунен дар ва как доставкатон мекунанд. Медонен чанд сомонай? 450 сомонай доставка ройгон. Марҳамат ки ҷои доставка мехоҳен интихоб кунен даррав бурда шумода доставка кунанд. Хушругиша диден хай. Як боракак и моделора тамошо кунен. Ипекои на оригинали бахмал ипеки фасон. Мана марҳамат шушта шушта мепӯшен. Беҳтарин варианто. Ина диден чихе фасонакай. Марҳамат духтаро кадомеш дар кортон мешава 450 сомон. Доставкаш бошад ройгон бе пул доставкаш. Мана марҳамат чанд модела ҳамҷа. Ози чанд модела ма шумо нишон додестам. Ина метонен ишаишта фасонай метонен харидорӣ кунен. Хоҳен дархост кунен доставкатон мекунанд. Бозори Корвон тарафи Тилобозор марҳамат биёен. Байни 7-му 8-му дарвоза 9-ум қатор. Рақамо ҳаст нависен. Бо катихчон ҳам суҳбат шавен. Размеро чӣ хелан ино? 50 то 58. То 58 размер ҳастай. Баҳазур размеротона хоҳаракои азиз, занҳои азиз размеротонам меёбен. Тамоми намудша. این نوین کارا بینن تماشا بینا کاردیگان کرتوی همه خفاسان اومده عجایبات ایره بینن ایتالیان کوی اوریجینال های متریالشون دوخچه کوبو نمیگن عجایب فاسونا که اینا تیگر شام هسته این مدل شام هست رنگی نگاه کنن کپیا لوکسی دوبای رنگی دوبای اسکیو دختگی تا 60 размер هسته ایتالیان کوی اوریجینال راحت تماشا بینا خواهن بالا پوش برین میپوشنش خواهن خچم خد توقع کرتا برین میپوشن فاسونی بعد ایجاد چند گل داره نرخشون چه خلای؟ 200 сомон афа. Ва, ире бинен 200 сомон будае чӣ хушру. Ире бинен стойка варадника гумадагиай духта бинен аҳамияти эндихтаро ранги унаму дубайскиёи қиматӣ марҳамат дар кортон боша дархост кунен доставкатон кунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-му 8-му дарвоза 9-ум қатор размеро ҳамаш ҳаст. Киртои идона пирсида буданд духтарако марҳамат ина балшмеркаям ёфтум то 60 размер ҳаст духчам аҷоибот хушрӯй марҳамат нигоҳ кунен иш дига моделай ана и тарафа бинен бо иёш бо дигар хел моделан нархошон бошад беҳтарин нарх 140 сомона ҳам хушрӯйра бинен 140 сомонӣ марҳамат духтаро успед кунен занҳои азиз ана иш дига хел духтагиай остинакоша бинен чихе фасонакай мана ин тугмадорш бо дига хел духтагиай хулоса моделои фасони бад 140 сомонӣ кадомеша мегирен 140 сомон иношама мана иношам 140 сомон бозори Корвон даяни нами ҳамаш 140 сомонӣ бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-му 8-му дарвоза 9-ум қатор даятон боша ҳамин киртадами материала чихе мекофтан ина киртаи тайёрш омадай ду цвета беҳад расветкои хушрӯ дора доинги оригиналай иёямам 140 сомонай марҳамат духтакоша бинен размеротона ҳамаша меёбен баҳазур тамошо кунен интихоб кунен бурда шумода расонанд ё ки омадай ина аз наздик бинен вариант бисёрай пӯшен интихоб кунен духтарако нигоҳ кунен ҳамиқа итальянкои фасон омадай аҷоиб гилаш хушрӯе ҳастай ки ире бинен бори новинка нархш бошад нархи беҳтарин марҳамат каседа дар корай ина итальянкора диден итальянкои оригинал бо остинакоша бинен материалша бинен атласви 180 сомон расветкоша бинен чихе хушрӯ ҳозир ма дигар моделоршам нишонтон метиҳам бинен духтаро
иша мамин нархая мана ин намуд нигоҳ кунед тигр ҳозир чанд намуд доранд ино 180 сомонай мана ин модел бошад бо 120 сомонай марҳамат шок гуфти гапо 120 сомон ана ин моделш ана баъд ҳаст ин модел ё итальянкаи оригинал духтаро марҳамат ишам 180 сомон и гила бинен фасони гила бинен духтаро мана бо тигр инош 180 сомонай шумо ки омаден ку духтаро ҳам ин материалша бинен ҳам иша бинен хитон мефаҳмен ки нархаш барои чӣ фарқ мекуна хулоса 180 сомон бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-му 8-ум дарвоза дая 9-ум қатор духтаро омадан натонен ку нависен шуна дар равакак бурда расунан тона лекин гили итальянкошон да гап нест духтаро нигоҳ кунед медонам ки бисёриёнам хе гилои необычный мехоҳанд марҳамат ҳаста инамҷада биёен тамошо кунен харидорӣ кунен баъд медонам ки тигрпӯшако бисёранд ина духтаро ана ин моделам ҳаст ина истойка варадника яна тиграки фасон ё чанд пулан 140 сомон 140 сомон ин вариант бо 140 сомон духтаро бовар кунен нархошонда гап нест биёен копия люксои Дубай омадай духтаро нигоҳ кунен чихе хушрӯчай дар ду модел омадагай ҳар ду моделшам фасон марҳамат иша бинен иш дигар хеле ай духтуш иш дигар хел ҳар душам инам хе копия люкси Дубай ина паплиношон ваяй паплини доингай мана марҳамат доингай паплинаш анам хел муҳрача дорад диден аз ду тараф инаш боша бо дигар хелай диден духтарако хулоса нархошон 180 сомон размерошон ҳастай кадомиш дар корайтона духтаро бинен бо танада чӣ қайбо хушрӯ меиста дар кортон боша интихоб кунен дар авакак бурда расонантона бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-му 8-ум дарвоза ина биёен духтаро 9-ум қатор рақамашон ҳаст агар омада натонен нависен шона доставкатон мекунанд духтарако касе анаи моделои дубайскира дӯст медора марҳамат паплинакода омадай гили ипек беҳад хушрӯ паплини доингай худашо гилуш ипек беҳад фасон размеро ҳамаш ҳаст 150 сомон бовар мекунен мана марҳамат гилоша бинен чихе хушрӯай иша 18 фасон иша 18 фасон ҳамаи размеро ҳаст марҳамат каседа дар кор духтарако биёен пӯшен бинен баъд метонен харидорӣ кунен леки агар омада натонен ку нависен хичон доставкатон мекунанд бозори Корвон тарафи Тилобозор даян биёен духтаро марҳамат 8-ум дарвоза байни 7-8 мешава 9-ум қатор остинакошона нишонтон бутиғам инам хе резинкача омадагай остинашда беҳад хушрӯча мана духча бинен фасонакай нарх бошад ана михел 150 сомон анай хе двойкачао омадай духтаро нигоҳ кунен материалакошон аҷоиб хушрӯ ранги турецкиояку ҳам хеле ай белмандои оригиналанкон ҳам хеле ай марҳамат дар кортон бошад нархшон медонен чанд сомонай 140 сомон мана сиёшам ҳастай инай цветошам ҳастай хулас беҳад хушрӯ размер бошад стандарт тақрибан то ҳами 54 мешавада 54 размер дуруст мегира марҳамат анам хе двойкача ки хоҳен 140 сомонӣ биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-му 8-ум дарвоза 9-ум қатор инчунин инҷа данам хе куртои фасон омадагиай марҳамат варианти либос беҳад зиёдай куртои хушрӯ марҳамат биёен аз наздик бо бинен куртапочои 60 сомона духтарако двойкои 60 сомонаро хостум нишон бутим нигоҳ кунен остин дарозаш ҳозир остин калташам нишонтон метим марҳамат беҳадам хушрӯвай мана остинакошон резинкаяй дидена чихе хушрӯ нархошон бошад инами кадомша мегирен 60 сомонай чандта гили фасон дора размеро то 60 ҳастай касе дар кор марҳамат духтарако баъд остин калташам доранд 50 сомон духтаро ҳамино даётон боша чанд сум буд баъде ки навор гирифтем 50 сомона кардем ҳозир ҳама ҷода 50 сомон шида ҳаматон шоҳиден духтаро ина марҳамат 50 сомон беҳад хушрӯмаиҷа навор доштум ина боз ҳам новинкаҳои фасон овардагиан 50 сомон куртои фасони хушрӯ 50 сомон марҳамат биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-му 8-ум дарвоза 9-ум қатор биёен аз наздик бинен тамошо кунен
خریداری کنین دخترو اومدن نمیتونین نویسین دستافکتون میکنن در اینجا باشه دخترو میخوام شما دا کرتاپوچه نشون دیم من مرحمت کرتاپوچه های فاسون کپیا لوکسی دوبای دخترو همین دوبای است که شما هست که همین دخت حاضر در وایش برومده کپیا لوکسش برومده خلاص اینم خیلی به حد ایتالیان کوی فاسون گلاکوی پک داره بهترین واریانت 130 سومون یک برکک بینن واریانت چه بسیار ایجاده مرحمت کادو میشه که میگیرن 130 سومونای و размерشون چقدر کرتاپوچه‌ان 48 تا 54 کرتاپوچه‌ان کدوم شما میگن کرتاپوچه مرحمت انتخاب کنین تماشا کنین نویسین شونا دستافکتون میکنن بعد میدونین چی انا ای واریانت رو ببینین چه فاسونای اینا باین استیل دختگیان размерای کلون کلونی خوشروای چند رسویت داره کرتا دروز شای چند سمای 130 سومن 120 سومن من چند رنگ داره همینا دایتون باشه 180 سوم بودم و فکرم باز 130 120 سومن شدگی من کرتای دروزه که خوشروش مدلی فاسونش بازار کاروان دایان مرحمت بیاین طرف چیلو بازار باینی هفتم و هشتم در بازار نهم قطار هم ایپکوی فاسون هم دویکا و کرتای خوشرو را از این نقطه سودا می توانند با نرخ دسترس خریداری کنند بعد نگاه کنند اینجا دستایی که ورد نیکو مرزون کرده گنه راست پرداژ هم دورند دخترو نم کرتای فاسونشون از 100 سومون سر می شود وقت داشته باشند دخترو بیاین از نزدیک تماشا کرده خریداری کنند